ҳоло дар шаҳри ҳисор 11 муассисаи томактабӣ аз ҷумла 7 муассисаи давлатӣ ва 4 муассисаи хусусӣ фаъолият намуда истоданд, ки дар онҳо 1670 кӯдак ба таълиму тарбияи томактабӣ фаро гирифта шудааст. Бо дастгирии бахши хусусӣ айни замон дар деҳаи ҳаёти нави ҷамоати деҳоти Ҳисор сохтмони як муассисаи томактабӣ барои 250 нафар ҷараён дорад, ки корҳои рангуборкунӣ, дохилу беруни бино ва муҷаҳҳазгардонии он бо лавозимоти зарурӣ дар арафаи анҷомёбӣ аст. тавре дар паёми навбатӣ ба Маҷлиси олии президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур доданд дар 5 соли оянда бо истифода аз ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ ва барои фарогирии 50% кӯдакони синну соли томактабӣ дар мамлакат ҷиҳати бунёди 800 муассисаи таҳсилоти томактабӣ тадбирҳои мушаххас андешида шавад. Бо дар назардошти афзоиши аҳолӣ, роҳбарони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо муваззаф гардиданд то дар ҳар як маҳалли аҳолинишин, ки 100 оила зиндагӣ мекунад, ҳатман як муассисаи томактабӣ бунёд намоянд. Дар ҳамин замина дар шаҳри Ҳисор сохта ба истифода додани 40 муассисаи томактабӣ дар деҳот ба нақша гирифта шудааст. шӯъбаи маорифи шаҳри Ҳисор дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳри Ҳисор бо раисони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот тасмим гирифтанд ва нақшабандӣ карданд, ки дар ҳудуди шаҳри Ҳисор зиёда аз 40 сохтмони муассисаи томактабӣ ба нақша гирифта шудааст. тибқи лоиҳаи рушди барвақтии кӯдакон барои густариши сарнишинӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ҳисор дар назди 9 муассисаи таълимӣ сохтмони марказҳои инкишофи кӯдак, ки айни ҳол ба расмият дар овардани ҳуҷҷатгузории сохтмонҳо рафта истодааст. ҳамзамон раванди лоиҳакашии як муассисаи томактабӣ дар маркази шаҳри Ҳисор ҷараён дорад, ки дар ояндаи наздик барои 320 нафар бунёд карда мешавад. барои ҳарчи бештар фарогирифтани кӯдакон ба таҳсилоти томактабӣ ва рушду такомули қобилияти зеҳнии онҳо, марказҳои инкишофи кӯдак низ нақши муҳим мебозад. бо назардошти ин, симхонаҳои маркази инкишофи кӯдак дар назди 37 муассисаи таълимӣ аз ҳисоби лоиҳаи инкишофи барвақтии кӯдакон баҳри густариши сармояи инсонӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон таъмиру тармим гардида бо шароити муосири таҳсилоти томактабӣ таъмин карда мешаванд. дар назди 69 адад муассисаи таълимон марказҳои инкишофи кӯдак ташкил карда шудааст, ки дар он 89 гурӯҳ бо ҷалби 2128 нафар кӯдакон дар муассисаи таълимӣ айни ҳол фаъолият намуда истодаанд, ки дар умум агар фоизи иҷроиши ҷалби кӯдакони муассисаи томактабиро бигирем 2.1% дар шаҳри Ҳисор таъмин карда шудааст. ҳоло дар муассисаҳои томактабии шаҳри Ҳисор машғулиятҳои гуногун ба роҳ монда шуда, кӯдакон ба омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ низ ҷалб гардидаанд. ҷиҳати тақвият бахшидани фаъолияти мураббияҳо ҳар моҳ семинари доимоамалкунанда баргузор мегардад, ки онҳо аз истифодаи навгониҳо дар ин самт ва такмили таҷрибаи ҳамдигар бархурдор мешаванд. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Ҳисор. Ахбор.